ҳайати давлатӣ бо роҳбарии сарвазири тоҷикистон қоҳир расулзода аз як сӯ ва сокинони Кӯлоб аз сӯи дигар осебро мешуморанд ки сел ба худ овард. талафоти ҷонӣ махсусан марги кӯдакон ҳамаро ошуфта ва ғамгин кардааст. ин мошини тамғаи тангем ҳаст. ӯро сел аз маҳаллаи кӯҳандиёр ба ин макон овардааст. сокинон мегӯянд ки дар дарунаш 6 нафар одам будааст. ҷасади ронанда ва як зан пайдо шудааст. сел ду мошини дигарро ба маҳаллаи хати роҳ овардааст. шодӣ баротов ки хонаш аз сел зарар дид мегӯяд ҳама ғофилгир шуданд. сабаби обхезиро дар борони сахте мебинанд ки баъди нисфи рӯзи 11 май дар Кӯлоб 15 дақиқа борид. даҳҳо хона ва пулроҳро дар чанд гӯшаи шаҳр вайрон кард. сели роҳаи Тебалай ҳам пури об шуд, аммо ин бор устувор буд. ҳарчанд сокинони чармгарони поён ки солҳои пеш сахт осеб дида буданд нигарон мекард. Aynamıca sarışıda var. Baba, ona şuşta burada istayona. Hamaş sıkıçon da sıkıçon ami sangava mekan bu mardum azam metanin ami kijoşid ami qasumi kamilan ba doxta. Кӯчаи марказии шаҳри Кӯлоб сел роҳи даромадгоҳи шаҳрро тахриб кардааст. офат роҳи даромадан ба шаҳрро баст ва сар аз дирӯз мақомот барои боз кардани роҳ даст ба кор шудаанд. برخی از ساکنان میگویند مقامات میبایست چاره‌های پیشگیری کننده میدیدند. همین غارمون هم همین راهمون عبور نداریم یگان چی کانالمون لو بالا شده اینا خونه برآمدیم نمیدونیم کجا بریم خیلی دستگیری میکنه. اصلا لاتو کوچه شهر هم جو اینا خونه را اوغلو را هم جو زد به خونه را کوکه کافی ده گرام بیده. محله صادقوف گوشه دیگری ضرر دیده شهر. обхезӣ сокинони ин маҳалларо маҷбур кард ки аз тиреза ва болои боми хонаҳо фирор кунанд. мақомот дар Кӯлоб мегӯяд ки сели рӯзи 11 май на танҳо дар Кӯлоб, балки ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, Моминобод ва Ховалинг ҳам боиси вайронаҳо шудааст. маҳмуҷон раҳматзода, Радиои Озодӣ, Кӯлоб.